Ассалом духтаро, сӯзе нағзаин саломати хубай нуқтаи савдои зарин омадем. Ҳамқа новинка бисёр омадаи духтаро. ҳози якта ба якта ҳамаша нишон метем. Касе ки намедона нуқтаи савдои зарин дар бозори Корвонай, тарафи Тилобозор, байни 7-ум 8-ум дарвоза, 3-ум қатор марамат. ҳози моделда ҳамаша бо пӯшонда нишон метем, нархоша мефаҳмонем. Духтарако касе дар кора нависен, бо худшонам сурат мепартанд, ба ҳазур тамошо карда интихоб кунед, даррав доставкатон мекунанд. Ана тамошобинон нигоҳ кунед, чӣ плаши фасон овардаи нуқтаи савдои зарин. Аҷоиб хушрӯ турецки тозая, чандта расветка дора. Нархаш 450 сомонай, бо арзон меша. Шумо нависен, шона бо барои маълумоти бештар хучон шумода мефаҳмонанд. Мана турецки тоза оба намегзарона. Беҳад хушрӯ. Ина сиёҳшам астай, бежвиш аст ва сафедиш астан. Се цвети хушрӯ дора. Хулас духтаро размеро ҳаст ҳамаш, бори новинкае. Кадом размере дар кораитона ҳозирашда пайдо мекунед. Фасонша бинен худ чӣ хушрӯ чай. Ира бинен, ишашта фасон. Ҳамаш бори нав 450 сомон. Размеро то чанд астай размер? То 48 турецкира размер аст, тақрибан то 56 хидмона мешава. Хулас нависен шуна. Ана духтаракон новинкои 2025 нигоҳ кунед. Комбинирований плашои фасон, джинсовка катяй аҷоиб хушрӯ, необычный. Чандта цвет дора. Нархшон чанд смайёра? 480 сомон турецкий. Духтарако ина каседа дар кораи необычный намхе плашакои фасони новинка, пас биёен нуқтаи савдои зарин. Духтаро касоне ки омада наметонанд нависен, хичон шумода доставка мекунанд, сурат мепартанд, ба ҳазур тамошо карда интихоб кунед. Расветкоша бинен чӣ расветкачаҳои фасон, барои маълумоти бештар муроҷиат кунед. Ина духтаро боз плаши новинка, и бо дарозтарай, дарози хушрӯвай. Духтаро иҷада модели мо қадбаландаем қаместа, леке мисол қаттон пастарак бошай, хеле дарозай шумода. Хулас ина плаши фасон хушрӯ 500 сомон турецки, стилша бинен чӣ аҷоиботай, моделҳои 2025. То охири навора тамошо кунед, инҷа новинка бисёр овардагиай анами нуқтаи савдои зарин. Ҳамаша нишон метем. Аввал ами плашора биненда, нигоҳ кунед. 500 сомон фасониира бинен, расветкоша бо бинен чӣ хушрӯчай. Ҳиччи намеша, размеро ҳастай, шута мепӯшен. Ина касе плашгир буд, биёен ина моделҳои фасон дар нуқтаи савдои зарин. Ҳамаи размерош ҳастай, ҳамаи цветош ҳастай, ба ҳазур пӯшида тамошо карда интихоб кунед. Мана ина боз як модели фасони дигарш духтаро, марҳамат, аҳамияти чӣ плашо моделош фасонай. Ишашта хушрӯ диден, ҳамаш ҳархелаи стилошон. Марҳамат, иш 450 сомон. Аз инам расветка ҳастай, ҳозина суратоша вайша нишон метиҳанд расветкоша. Ба ҳазур тамошо кунед духтаро, марҳамат. Кадомиш дар кораитона ҳамин нависен, худшон шумода сурат мепартоянд, доставка мекунанд. Беҳад интихоби васеъ, беҳад интихоби хушрӯ духтаро. Иноям турецки тозаян. Ана тамошобино инаи модела бинен чӣ хушрӯва, ира акция кардаган. Нархаш 280 сомон. Плаша фасониша диден. Ози ай дигар расветкошам ҳаст, дигар расветкошам нишон метем. Хошмандон метавонен дархост кунен турецки, аз сабабе ки кам мондай, барои авай 280 сомон кардаган. И плашои қиматиай, плашои фасони турецкиай. Ина успет кунен 280 сомон. Размеретона ки ёфтен, биёен гирен. Омада натонед нависен, шуна хичон шумода равон мекунанд. Ҳами ҷимпирора бисёриё мекофтанд духтарако, марҳамат, нуқтаи савдои заринда омадай. Нигоҳ кунед чӣ хушрӯй, ҳоз дигар цветошам ҳастай. Турецки тоза, ина модели новинка 900 сомонай, 850 сомонда метиҳанд шумода. Омаден ҳатман аз номи канали мо гап занед. Духтарако расветкоша бинен чӣ расветкои фасонай, марҳамат, биёен ай пеш бинен, боварӣ дорум маҳқултон меша. Цветоша бинен, ишашта хушрӯвай, ишашта хушрӯ, ҳиччи намешава. Турецки тоза ина расветкоҳош фасонак, и сафедча бинен, иқа хушрӯвай. Хулас духтаро успет кунен, ҳозирашда ҳамаи цветҳо ҳаст. Нависен, даррав доставкатон кунанд, ё ки биёен хитон ай пеш тамошо кунед. Ва духтароира бинен чӣ куртаи фасон омадай. Ҳози аи бо халачам ҳаст, нишон метем биненда. Акция шидай 280 сомон барои подписчикои мо. Духтарако, марҳамат, каседа дар корай биёен. Ина ваёша нигоҳ кунед, дар расветкоша чӣ хушрӯвай. Мана 280 сомон. Размерош то чандай?
تا 58 تا размер داره. مرامت بیاین با یک بار айпеч бинен яке боварӣ дору маъқултон мешавад. духтаро нигоҳ кунен фасони шавқӣ чӣ боӣ метавад фасон метавад 280 сомона ягон ҷо рафтанда варианти беҳтарин. ина бо халатошам бидай. духтаро халатош чанд смай халатошам ҳамин нархай халатошам 280 сомон бидай. нигоҳ кунен чӣ зебанда фасон. духтаро барои маълумоти бештар бо метавонен хитонда нависен рақамошон ҳастай. ана модели чашми зулайхора бисёриҳо интизор буданд. духтаро марҳамат нигоҳ кунен чӣ хушруш омадай. королевский велюрай материалаш ина метавонен дархост кунен. аҷоибот меистатанада ягон ҷо рафтанда варианти беҳтарин. оз дигар расветкошам нишон метиҳанд бинен. размеро то 60 аст. духтаро нархшон 280 сомонай. диден ҳам материалаш хушрӯай ҳам сангчоашон тозай. ранги аму 1500 сомонай. духтаро ино аму ваяй چی میگن کپیا لوکسای هوایی. دخترها پشفی دوبایی میتوانند درخواست کنن در و دستافکتون میکنن. خواهند بیاین айпеч تماشا کنن. اینا цвет زکیش به حد خوش رو خریداری میکنن. اینا اومده بسیاری میکنن. مرامت در کارتون باشه. نقطه سودای زرین ده اومدگی رسویتکا به حضور اومده تماشا کرده انتخاب کنن. این قایخشروی دخترها نگاه کنید یگان فرقیت نداره. از انمو 1200 از 1300 سموی دوبای نگاه کنید عجایب خوشرو. نرخش 280 سومون. اینا تماشا بینا یگان لباسه که یگان جو رفتنک میکوین. مرامت میتواند از نقطه سودای زرین انمین نمود بلوپشای فاسونی پشیفی دوبای خریداری کنید. 280 سومون. ماتریالشون королевский велюрай سانگچوشون سواروفسکی تا زایای размерот تا 60 هستن. تا 60 размер است. خطون دیدستین که تنده چه خوشرو میسته. اینا مدل پشوندش مده نشان دادیم. مرامت میتوانند درخواست کنن 280 سومون. اومده نتونن دخترو نویسن خچون در و دستافکتون میکنن. به حد فسونی خوشروی به حد مدلی فسونای دخترو میتوانند درخواست کنن. انا باز یک بالوپوش خوشرو یم پشیفی دوبای دخترکو 350 سومون فسانیش بینن. همش اینا سانگچای دخترو سانگچای سواروفسکی اینا بینن. تنده چه خوشروی. размерش تا چنده؟ تا 60 размер هست. مدل نوینکا کسی در کارای 350 سومون. размер تا 60 هست. نگاه کنید چه خوشرو میسته. کتفکاش عجایب و دختگی فسانه کلتور نگفتیگه پو میسته. یگان جو رفتنده وریانتی بهترین 350 سومون. و میتوانین خچونکتی نرخ نبو کنین دخترکو. انا ایجاده با هسته اینه فسون ایرم خوشرو گرفته استیان. ای چند سمای؟ انا اینو 280 سومون بالا پوشای فسون ایشم پشیفی دوبای دخترکو ای منم خیلی خوشرو وقتی که میپوشن کو تنده عجایب بچه خیلی کی نو نشون دادم دیگروشه. انا منم خیلی خوشرو میسته تنده. размерشون هست دخترو اسپت کنن. اینا در کار باشن نویسن خچون دستافکتون کنن. اگر اومدن نتونن خچون میبرن میتین. اگر بیاین айпеч بینین با سستر میشه که چند مدل میپوشن به حضور انتخاب میکنن. خلاص بهترین ای. کسی که کاردیگان پرسیده است بود دخترو مرامد خیلی کاردیگانوش هستای تورецکی 300 سومون تازه ترکی چند تا رسویتکا داره. ازی با دیگر نمودش هم نشون میتیم رسویتکاش ببینین. ویاسکاش سختی خوشرویی چی نمیشه. با یک بار بیاین айпеч تماشا کنین دختان باوری داره معقولتون میشه. من این رسویتکاش ببینین دخترکای 6 تا فسونای 6 تا 300 سومون. از دیگه گلشم هستای. من دیدین در روزک قدش فاسونک 300 سومونی. اینو без размер نه تا 60 میشوده تقریبا. خلاص اینا گلی دیگریش ایش با بانتیک داشتای ریمند. از اینم چند رسویتکای دخترو میتوانند از اینم انتخاب کنن که در او دستافکتون کنن. من این цветчам هست دیدن. ای همش چند цветی ای شما نویسین شونه با صورت را میپرتین انتخاب کنن. انا ایره بینین دخترو چه خوشروه. این مدلم فاسونک 280 سومون. مرامت کسی در کارای وریانتی زمستونه تیره ماهینه بهارونه. اینا ماتریالش королевский велюр 280 سومون. размерو هست. تا 60 размер است دخترو. با نویسین شونه باش مدا میفهمونن. چیزی که نفهمیدن نویسین میفهمونن تو دخترو. من وریانتای به حد خوشرو وریانتای خوشرو در نقطه سودای زرین. اینا رسویتکاشم بدای دخترو. نرخشون 280 سومونه. عجایب خوشرو چند بینین.
расцветкоша бинен охе. Ана ино боша куртои турецки тоза беҳад хушрӯвай духтарако марамад ина каседа дар кораи турки куртои фасони нами ҳавои салқинида мепӯшен хулас зимистондаям мешава пӯшен беҳад хушрӯвай 300 сомон размеро ҳамаш ҳастай то 58 размер дора бовар мекунен ҳамқа хушрӯвай шута мепӯшен ина узороша бинен ҳар хелаяй ҳичи намешава беҳтарин моделай нигоҳ кунен турецки тоза каседа дар кораи духтарора ваёшон ҳаст рақамошон нависем бохчон катем ҳамсӯҳбат шавен ина ёша диден глош бо дига хелай глош ҳар хелай ҳамаш ҳар хелай бози аз наздик ма шумода материалша нишон дидем да ина нигоҳ кунен материалаш чӣ хелай ҳичи намешава фасона бисёриё гирифтагӣ будан ази ҳама розияй гуфти гапо ази чандтаи гулша гирифтагиян духтаракое ки безрукавка президента буден марамад ина бо омадай ҳами қабо моделҳои хушрӯш омадагиай расцветкои фасонаш ози якта ба якта нишонтон метем нигоҳ кунен чихе дарози хушрӯш омадай ина марамад духтаро метавонед бо хучонда нависен нархошон ози акция шидай 280 сомонӣ марамад духтаро ина сиёша бинен мехдоршам бемехшам кадомеша ки мебинен ози акцияда 280 сомон шид мана сиёшам диден чихе фасонай хулас инҷада бисёрай шумо бо нависен суратора мепартоян интихоб кунен размеро то 56-58 ҳастай бовар мекунен яъне ҳамаи размерора меёбен аз ин модели фасони хушрӯ мана нархшон 280 сомон ина иша бинен бо чихе хушрӯча 280 сомон успед кунен тамошобино нависеншона ҳозирашда бори новинкай ҳам размер ҳам расцветка меёбен анай двойкачои хушрӯра диден духтаро бори гуанҷуай нигоҳ кунен фасон бои бисёриҳо мепурсанам хеле двойкача марамад омадагиай дар нуқтаи савдои зарин 350 сомонай бори гуанҷу ҳичи намешава ина ози дига цветчам ҳаст дигари цветчам нишон метем 350 сомонай хоҳишмандо метавонед нависен бо маълумоти бештара аз хичон пайдо кунен дигари цветчам бинен да духтаро инаи цветчам фасонакай ина на пад мезана на дигар чи беҳтарин сифатай 350 сомон бо метавонен дар бораи размер дигараш айхчон пурсен рақамошон ҳаст ҳози духтаро ҳама инами ванклифтора пурсидестай марамад ина нуқтаи савдои зарин дам омадай ҳамқа хушрӯчаи пеш ира бинен аҷоиботай ҳози вайшам аст халачам аст ушам нишон метем 350 сомонай бо дигар намудошам метавонен ки нависен сурат мепартоян интихоб кунен дарав доставкатон мекунанд бозори корвон тарафи тилобозор 7 дарвоза 3 қатор ина халачам 350 сомонай духтаро то 58 размер ҳастай дар бораи дига цветош дар бораи дига моделош бо метавонен хучона пурсен нависеншона суратошона мепартоян интихоб кунен боварӣ дору маъқултон мешава духтаро аҷоиб айпеш хушрӯчаанд духтаро касоне ки куртои спорт стил пурсидагӣ буданд марамад дар нуқтаи савдои зарин беҳад спорт стилакои фасон омадагиай 250 сомон ҳози расцветкошам нишон метиҳанд биненда чихе хушрӯвай бисёриҳои расцветкора ин стилора мекованд марамад биёен ина беҳад стилакои хушрӯ дар нуқтаи савдои зарин 250 сомон расцветкоша диден чихе хушрӯвай духтаро размерош то чанда мешава то 58 то 58 размер ай 44 то 58 размераш дуруст мегиранд духтаро марамад метавонен дархост кунен материалшам хушрӯвай ҳози мепӯшен ба ҳазури на сезонш дуромад шумо метавонен ира пӯшида гарден хулас хушрӯвай на расцветкоша бинен ҳам расцветкои фасон дора ҳам стилиш хушрӯвай ина беҳтарин модел ҳам нархи нағзай 250 сомон барои стили фасон ина духтарако бо жимпирои фасон турецки вязанаи аҷоибот хушрӯ нархшон 250 сомон оз дигар расцветкошам нишон метем марамад тамошо кунен боварӣ дору маъқултон мешавад 250 сомонай ҳам қавияскаш хушрӯвай пеш духтаро духчам бинен аҷоиботай хулас 250 сомонӣ агар дар кортон боша ина чандта расцветка дора чанд расцветкаи фасон нависеншона даррав доставкатон кунанд ё ки биёен хитон ай пеш тамошо кунен 250 сомонай размерошон стандартая размерошон стандартая иёш чанд сумай
анай короткиёш ҳам ҳаста иёям турецки 200 сомон. Марамад расветкаоша бинен чанда расветкаи хушрӯча дора тигмадор 200 сомон. Кадомша мегирен 200 сомон духтарако беҳад фасончаян. Марамад иёям стандартай размерошон. Ана духтаракои хушрӯ анаи моделам бисёриё мепурсанд. Марамад нуқтаи савдои заринда омадаи ҳамаи расветкаош ҳастай, ҳамаи размерош ҳастай. Материалош королевский велюр. Тугмоша бинен чихе хушрӯ айҷада. Ҳама ҷода ҳар хелай. Ина ира бинен ай чихе нежни фасонакай. Хулас 250 сомон шудагиай королевский велюр. Уна расветкаоша диден чихе расветкаи хушрӯ дора. Қафоша биненда ҳамаи расветкаош ҳастай духтаро. Бо маълумоти бештара худша нависен мефаҳмонатон. То 58-60 размер дора духтаро. Марамад нависен. Духтарако нигоҳ кунен 250 сомон. Ин модела бисёриё пурсидаги будан. Марамад ина бо омадаи плашовка дора, киртаи базви дора. Киртааш ҳам ҷудогона мепӯшен, плашовкаш ҳам ҷудогона мешава ки пӯшен. Бо ҳам қад цветои хушрӯш омадай. Ина медонам ки бисёриё омадан пурсидан наёфтан. Ина омад. Марамад эълон мекунем биёен нуқтаи савдои зарин. Анами намуд войкои фасон омадагиай. Нархшон ҳозир аксия шудагиай 250 сомонӣ. Успед кунен ҳозираш дар размеро, расветкао ҳамаш ҳастай. Мана бинен чихе хушрӯчаи. Баъзи кирташа бо дигар киртао кати ояндада мепӯшен. Медонам ки баъзи кирта ҳамада дар корай. Марамад нависеншона дархост кунен, дарав доставкатон кунан ё биёен хитонай пеш бинен. Ана баъд кожинкачиҳои хушрӯ омадаи духтаро 300-280 сомонӣ метиянд. Ҳамқа хушрӯчаи ҳам мехшон, ҳам материалшон, размерош ҳамаш ҳастай. Мехош ҷудо мешава духтаро. Ҳозир бо дигар расветкаошам ҳастай. 300-280 сомонда метиянд. Нигоҳ кунен. Аямиё чанд модел ҳастай. Аи бо хушрӯвош. Мана 300-280 сомонда метавонен аз нуқтаи савдои зарин харидорӣ кунен. Ира бинен аҷоиб хушрӯча, фасонча 300-280 сомонда гирен духтаро.